Ассалому алайкум мухлисои канали Саудотиҷа. Макаса бардорои азиз чӣ хелен созен хубен саломатиётон хубай настренотон созай гӯш кине ки дар имрӯзан авор маде чӣ рӯй кардагиам ва чира гап мезанем. Дар имрӯзан авор бардорои азиз мошин рӯй кардагӣ нестен ягон кас велики дучарха дошта бошен дар ман рӯй кинем ман реклама мекунам. Замин ҳастай дар шаҳри Кӯлоб, замин ҳастай дар шаҳри Душанбе, будкаи фурӯшӣ рӯй кардагиан, игравои компютерҳо рӯй кардагиан. Бардорои азиз хонаҳои заминӣ сар мешавад шаҳри Ваҳдат, ноҳияи Восе, ноҳияи Фархор ва ду хонаи арзона ки дига ҳастай дар ноҳияи Хуросон. Квартираҳои арзонак ҳастай дар шаҳри Исор, шаҳри Исфара ва як бародарда хона ё квартира дар коштаги аз ноҳияи Рӯдаки дар ин видео гап мезанам. Қизиқи видео ҳамие ки як хонаи заминие 45000 сомон ва дукомната квартира 50000 сомон. Дӯстони азиз, агар ягон кас хона, мошин, квартира чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен дар номерои WhatsApp ма бинависен, ман реклама мекунам. Ва ҳамун як дона лайки бепла фаромӯш накунен. Касе меҳмон бошен, подписатся кунен, подписатся мерим ака. дӯстони азиз, пеши навора сар кардан як компания хубо ба шумо тавсия метавам. Грузоперевоз ки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд, ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория да бардор бор ҷамъ мешавад. Бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. Нарх бо маслиҳати ай бардор ай рӯи кило зависид мекунад. Шумо бардор фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. Компания ки Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. бардорои азизам эълона давом метем. бачаи ачкидора ки навора сар мекунад, чақчақҳои бачаи ачкидора гӯш кинене ки дӯстони азиз, бисёри бардор менависанд ки ай шаҳри Кӯлоб ана замин намепартои дар каналат. гап нест бардорои азиз, ина як заминаки арзон рӯй кардаган ай шаҳри Кӯлоб. марҳамат, касе ки пул дорен бихарен, ҳама тайёрай. дӯстони азиз, ин заминаи десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. ҷамоати зарбдор 6 сотиқ заминаи обусвеч мега ҳастай, бо оби каналам наздик бидай. дикама санги майда, дикама санги калон, 50 қопча семен ва тахташам ҳастай. хулоса мега ҳамаш тайёрай. нархша гуфта ки ҳами 57000 сомониш бугу. бардорои азиз, ина марҳамат, касе да замин дар корай, 6 сотиқ замин, ҳама чизаш тайёрай. хулосада ҳама чизаша харидагиай 57000 сомон. бо ягон сумакша мегзарем мега. бардорои азиз, пули урусиша дар бар экран навистагим барои бародарои ғариб ма. касе харидор бошен, ҳозир зангиш бизанед. дӯстони азиз, мегзарем ба дим эълони имрӯза. як замини дига арзон рӯй кардагиан ай шаҳри Душанбе. бо диққат гӯш кинен. ин замине десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи Чорбоғ, пеши мактаб. 5 сотиқ заминай, падвалаш баланд рехтагиай, маналита мерези, хонара сар мекунӣ мега. гирди замин 50% маҳкамай, ҳуҷҷатош 100%. нархи навош бардорои азизам бо маслиҳатай. нархи навоша гуфтагӣ нест, хай мисол зангш мезанед, нархи навоша мепарсен. цена бардорои азиз даговарнояй. дӯстони азиз, номерои телефонаш ана имо WhatsApp дора. занг зада замини арзона ай шаҳри Душанбе бихарем. бардорои азиз, нархи навоша ана ҳами телефон мекунед, мепарсенед чанд сумай. бардорои азизам, мегзарем ба 3 миллион имрӯза як квартираи фасони тенҷи дигар рӯй кардагиан. мода бо диққат гӯш кинен. касе ки ай шаҳри Исорен, бешухӣ айда квартираи арзон дига наковен. хеле квартираи арзон дига нест. фақат ҳами канали Саудотиҷа дай хеле квартираи арзонам меёбӣ. бо диққат гӯш кинен. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Исор, қариби Харбиза, бари стадиони нав. шаҳри Исор, бардорои азиз, қариби Харбиза, бари стадиони нав дабудай. духонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 43 метри квадратӣ. ремонти хона замонавиай. ремонти хона нави замонавӣ кардагӣ ба дараҷаи олишай. обусвеч мега пастаяни ҳастай, ҳуҷҷатош дорои техпаспорт мебошад. нархиш 198000 сомонӣ. ина касе ки ай шаҳри Исори бардорои азиз, квартираи арзона ай даст натен, 198000 сомон арзон мешавад. пули урусиша дар бар экран навистагиам.
бардрои азизам, агар шумо хона, мошин, квартира чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, метавонед ки дар номеракҳои ватсапи ма бинависен. ма чизе ки рӯӣ мекунем реклама мекунам. заминаи хонаи, квартираи, мошинаи чизе ки барои фурӯхтан боша, мисол дар номерои ватсап ма бинависен, ма рекламаи зуруш мекунам. просмотрои канали ма бисёре бардрои азиз. ҳамин чизтон арзон боша, мумкин ки результат бита бардрои азиз. боз як апашка гап мезанам. баъди и апашка гап задан хонаи 45 000 дукомната квартира 50 000 да мегзарем. мо чӣ хел пулдор шудем? ба шумо тарзи ба даст овардани пули бобаракатро мефаҳмонем. дар аввал бовар надоштам, вақте наздикунам гуфтанд ки кор дар Фаберлик моро пулдор сохт. таваҷҷӯҳ кардам, дар тарозуи ақл баркашидам ки дар ҳақиқат хоҳиш бошад, кор ҳам мешудааст ва пул ҳам меомадааст. ман фақат аз консултантҳо маслиҳат гирифтам, то маро азо кунанд. бепул азо шуда номнавис шудам. тариқи ватсап борҳоро пешниҳод карданд. интихоб намуда ба рӯйхати дӯстонам фиристодам. яке духӣ харид, дигаре шампун, севуми бошад маҳсулотҳои дигар. хулос кори мо авҷ гирифт ва борҳо дар дурез дари хонамон меомаданд. аз ҷои нишаст пулкоркуниро ёд гирифтам. ширкат ба ман маош ҷудо кард ва илова бар ин тӯҳфаҳои зиёд фиристод. шумо низ аз замона ақиб намонед. дӯстони азизам, хаста набошен. чӣ хеле ки дар аввали видео гуфтум, як бародар да ана хонаю квартира дар кора, ина марҳамат гӯш кунен. дӯстони азиз, як бародар да хонаю квартира дар кориштагиай ай ноҳияи рӯдакӣ, яъне Келенский район бардрои азиз, ҳамин тараф да ана хонаю квартира дар корайша то 100-120 000 сомона боша мехара. пулаш нахтай. касе ки дошта бошен, ҳамин яккада зангш бизанед, номерош имо ватсап дора. дӯстони азизам, ана мегзарем ба 5 миллиони имрӯза. лайка фаромӯш накарда бошине ки и хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, Расвет, лави раҳи Қарғаны, Душанбе. ноҳияи Хӯросон бардрои азиз, Расвет шинавидагӣ бошен. ана ми лави раҳи Қарғаны, Душанбе. 1 гектар 20 сотиқ замин ай. 1 гектар 20 сотиқ замин, 8 дар хона дора. ремонти хонаҳо миёнае мега, обу свеч постоянӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош 100%. гирди хона маҳкамай, айди тараф дарвоза дора. ошхона, баня, ҳоҷатхона, аловхона, оғилам доштай. нархиш 1 миллион 400 000 сомонӣ мега. 1 миллион 400 000 сомон. касе харидор боша, айноми канали Савдотиҷи гап занен, бо шумода арзон мекуна. маълумотша дар бар экран навистагим, номерош ҳастай, имо ватсапам дора, занг зада маслиҳат кунен. касе ки ай шаҳри ваҳдата бига ки ӯ акама ай ваҳдатам дар комментара бинависен. ина як хонаи арзони дига бароям бардорое ки ай ваҳдатен. дӯстони аз хонаи десен қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, деҳаи Личак. 8 сотиқ заминай дар хона дора, овсӯч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%. гирди хона маҳкамай, нархиш 240 000 сомон мега. арзон мешава. 8 сотиқай бардорои азиз, 4 сотиқшам метавона ки аделни буфурӯша. алиша мешава ба мошин. маълумоти бештара ба телефон мегирен. номерои телефонаш имо ватсап дора бардорои азиз, занг зада маслиҳат кунен. 4 сотиқшам чӣ хеле гуфтам мефурӯша. 8 сотиқай 4 сотиқша аделни мефурӯша. мошинам дошта бошен, ҳамин яккада занг бизанен, маслиҳат кунен. дӯстони азиз, хеле ки дар аввали видео гуфтум, як будкаи тезтайёр модароӣ кардагиян, бо диққат гӯш кунен. будкаи фурӯши тезтайёр қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, гардиши Балинсай, Мачитон. савдош созай, пешашда таксиҳои Мачитон ва таксиҳои Гилистон бисёрай. лави раҳи Душанбе, ваҳдат, точкаш зурай бардорои азиз. ана мешава ки будкара бигирива дига ҷорам барӣ. нархиш 12 000 сомонӣ мега. марҳамат бародарои азиз, касе да будкаи фурӯшӣ дар корай, 12 000 сомон. маълумотша дар бар экран навистагиам, номерои поёнгиш имо ватсапам дора, кор мекуна, занг зада маслиҳат кунен. дӯстони азиз, квартираҳои арзонда қариб омадесем не ки. бардорои азиз, и хонаи десен заминаи қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, деҳаи Ҷавонӣ. 8 сотиқ заминаи 3 дархона қати калидориш кардагӣ, ремонташ, шкатурш кардагиай, дар треза дора.
ов надора мегава свет доштай. Нархиш 105 000 сомонӣ. касе харидор бошед айноми канали Сауду Теҷи гап занед бо муомила дора. ду та номарои телефон шамондагӣ бардурои азиз, касе дар хона дар кураи ноҳияи Хуросон занг зада хонаи арзона бихаред. бардурои азизам мегзарем ба ноҳум эълони имрӯза як хонаи арзони дига аз ноҳияи Восе. касе ки аз ноҳияи Восе бардурои азиз гӯш кунед. ин хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Восе, ҷамоати Тугарак, деҳаи Навобод. 8 сотиқ заминаи се дар хона дора, ремонти хонаҳо миёнае мега, свеч ҳастай, ов надоштай. ҳуҷҷатҳош 100% аловхона, дута оғил, ҳуҷҷатхона, ҳамом доштай. соҳиби хона мега ки хеле шид хидмон зиндагӣ дорем. нархиш 80 000 сомон. ина бардурои азиз 80 000 сомон. пул мешид ҳози хидм мехаридимаш да. соҳиби хона мега ки касе харидор бошем бо савдо ҳам мешава. савдо мекне мега. номари телефони поёнгиш имо WhatsApp ҳам дора бардурои азиз, занг зада хонаи арзона аз ноҳияи Восе бихарен. пули урусчиам дар бар экран навистагиам. ҳамон лайк ҳаётро наброварда бошене, лайка басланси кандагӣ бизанен. дӯстони азиз, игравой компютерҳои фурӯшӣ бо ҳама таҷҳизотҳош фурӯхта мешавад. 10 та компютер, 10 та клавиатура, 10 та мишка дора. бизнеси тайёрай, мехарӣ, пулкоркунира сар мекунӣ. просто соҳибш да бардурои азиз срочни пул дар корш дага барои ҳамӣ мефурӯшаша, барои ҳамӣ фурӯхтанӣ айша ҳамаша бардурои азиз. адрес ноҳияи Ховалинда қарор доштай, нархи ҳамаш 16 000 сомонӣ. хай бардурои азиз бо маслиҳат мекунед, хай номарои телефонош ҳастай, нархша гуфта ки 16 000 сомонӣ бигӯ. касе харидор бошен арзон мешава. пули урусчиам дар бар экран навистагиам. дӯстони азизам, хаста набошен, бефара нашида бошен, лайкора фаромӯш накарда бошен. мегзарем ба як хонаи арзона ки дига аз ноҳияи Фархор. бо диққат гӯш кунед. дӯстони азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Фархор. 8 сотиқ заминаи ду тархона дора. ду дархона яъне ки хонаҳо ремонт коробкае мега. соҳиби хона гуфтагие ки хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор дар коммунизм золи зарда будай 8 сотиқ заминаи хонаҳо баракай. касе харидор бошен арзон мешава мега 45 000 сомон. не ки беҳуда занг назанен мега бардурои азиз. 45 000 сомон. ина хонаи арзоне ки хонаи хушрубдай дар ноҳияи Фархор 45 000 сомон. номарои телефонош ҳаст, харидорои аниқ занг бизанен. касе ки аз ноҳияи Фархор хона харен, зангш бизанен. бачаи холаб хия кофе тал хабза ки ба фикрам ход урдисай. ин квартира десен қарор дора дар шаҳри Исфара, духонага квартира дар 4 этаж қарор дора. домои пешинаи бардурои азиз, квартира ремонт дора мега, мумкин хай ремонтиш миёна боша. соҳиби квартира бисёр маълумот додагӣ нест, фақат нависагие ки квартира дар шаҳри Исфарай, раёни Шурабда. нархи навош 50 000 сомонӣ. ина бардурои азиз, квартираи арзон дар шаҳри Исфара, духонага 4 этаж 50 000 сомон. пули урусия дар бар экран нависагим. номарои телефонош номарои Тоҷикистоне. касе харидори аниқ бошен, зангш бизанед. дӯстони азизам, ба навори хонаҳои фурӯшӣ имрӯза, аз киҷое ки замин, аз киҷое ки будкаи фурӯшӣ, аз киҷое ки компютерҳои фурӯшӣ, аз киҷое ки хонаи фурӯшӣ, аз киҷое ки квартираи фурӯшӣ роӣ кардан, ҳаракат кардам бародаро, барои шуморо нархи навоша гуфтам. чӣ хел буд? рост шане ки дар комментария бинавис. маъқул шид нашид дар комментария бинавис бардурои азиз. бо ҳақорат накунене ки. хайнам хеле буд бардурои азиз. ана хай лайкора бижиқен. касе дар канали мо меҳмонен, форатон ки ин видеои мара серия ба серия тамошо кунен, каналда подписатсия кунен, подписатсия кунен. ва касе то охири видеоро хатима чақчақ карда тамошо карден, дар комментария рақами 5 звездаро бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо карден.
ва дигар гапам надорум охи. хайрихиш мекунем то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. дар куҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. дастгирии бачаи аҷкидора фаромӯш накунед ки